ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам распродажа бо хоҳиши шумо боз ҳам ма пеши апаи обида омадагим тарафи Тиллобозор 12-ум дарвоза 8-ум қатор. Бинен либосои фасон распродажа кардиян. Идаф либосои вилюр овардагиян, барашка овардагиян. Нигоҳ кунед, ин ҳами куртаҳо чанд сум буд? хатон агар наворои пешмона тамошо кардагӣ бошед медонед ки ино чӣ хел қимат буданд. ҳозир распродажа 100 сомон. ази бисёр омадагиай марҳамат биёен бинен духтарако. ҳозир чанд шама шумода нишон метиҳам ки бинаиҷада ҳам абая ҳастай. Инчунин паплинои 100 сомам аст ва ёрам нишон метиҳам. Лекин анамино ламиражу барашкое куртое ки қимат буданд ҳамино ҳозир 100 сомонӣ шудагиай. Абая ҳам ҳастай. тамошобино, имрӯз пеш аз давом додани навор мехоҳам камакак дар бораи атомӣ бо шумо суҳбат кунам. ҳозир ман худам шампун заказ карда будам. ин корейский косметикаи маҳсулоташон беҳад хушрӯай. бовар кунед, ҳама таъриф кардастай. чӣ маҳсулотое ки мисол барои саломатии мо ҳастай, чӣ маҳсулотои косметикишон ҳамаи чишон фоидаоварай, нағзай, сертификати халал доранд. марҳамат наборошон наличие ҳастай. ман ҳозир офисшон даём. инчунин коргар дар корашона кор мекунанд. духтарако занако бисёр кор кардастиян. ина касе ки кор карданияй хубиш даи будае ки балотон намесухтаиҷада, айзваниотон намеафтиден. баъд маошҳои хуб мегирем. фақат ки команда мекунем. инчунин продуксияи ҳамин атомира як маротиба агар одам гира фоидаша мебина. баъдан ҳамин муштари худаш модар менависа ки ҳамин чиз дар корай. шумо метавонед ки маҳсулоташона фурӯшену команда накадаям маош гирен. метавонед ки команда кунед. маҳсулотам ки нафурӯхтед ҳамиқа ки команда кунед. дар 6 моҳ як маротиба харид астаи тамом. духтаро марҳамат ҳамин хоҳари мада бинависен кор мекуна кора шумода бо мефаҳмона. духтарако ина шампунима омаду баъд балзамон мана марҳамат беҳад зурай табобатиян. ман эффектча ба шумо да гап мезанам оҳиста оҳиста. инчунин чои харобшавак доранд духтаро. иҷа касе ки биёя офис анамихе хароб карда аз ин тараф ҷавобтон метиҳам. ранги дору вазн намегирида. дору мехӯранд ку бас мекунам вазн мегирам. 5 кило хароб шуди 10 кило гаштарака фарбе мешавӣ. и меиста крепкия халоса инами хеле духтарако метавонед ки биёен дархост кунед маҳсулоташона ё ки омада ҳамроҳшон ҳамкорира сар кунед. маошашон беҳад зурай. абаяшам оз ба нишон метиҳам. абая нишон тиҳен. халоса инами ҳамаш барои шумо распродажае духтаро. ҳамаша дер накарда биёен ай пеш бинен. ина абаяша бинен чӣ хел хушрӯай. абаяш тоқаш худаш 200 чанд буд. ҳозир бошад 100 сомон распродажада. инчунин паплинакои фасона распродажа кардагиян ба ё 80 сумияй. ворам ҳозир майда майда нишонтон метиҳам. ини халата бинен. ирам мебардорен. азбаски хеле зиёдаи ҳар як таира мо нишон дода наметавонаем. духтарако дер накарда хутон биёен аз пеш бинен ки клиент беҳад бисёрай ҷаби одам бисёрай мегиранд. ман ё двойкаян анаи спортивни двойко да гап нест духтаро. юбкошон кати 100 сомонҳо нафаи обида фақат барои шумо кардагияд. тез биёен дер мешава мегиранд шуна ҳам хушрӯ. инаи кирта кати вай дора диден кирташ кати ҳамин чиай кастумчай иш юбка кати кастумчай ҳамино ҳамаш 100 сомониш дагай духтарако. ёдовар мешавам ки анамин сайте ки дар рӯи экран ҳастай обида шоп тиҷи и сайти апай обида инстаграмда метавонед дромада кати хучон гап занед дар бораи доставка дар бораи распродажошон ягон чӣ пурсиданӣ бошед ҳамира кушоен. распродажа доставка набудай. ана дигар борое ки ман нишон метиҳам доставка ҳаст. иша бинед чӣ хел хушрӯай. халат фасон иям ҳами 100 сомон. духташон аҷоибот.
мана хулоса ҳо инай шиф абая инами абаям распродажай духтаро инам ҷах пыррай ҳамаш бори распродажай духтаро так ба так барои авайда накада биёен баъд инчунин куртое ки 150 сумӣ будан ман видео карда будам наборои пешина монда ина чанд ранг дора диден иё ҳозир распродажа шидай 80 сомон материалошта гап нестай ҳозиями метонен пушен ина маладешкои фасон ҳамаи ранго ҳастай нархшон 80 сомонӣ иҷада паплинам бисёрай духтаро паплинам хеле зиёдай метавонед бинед мана хушру курто ҳастай ҳамаи ҳамино 80 сомонӣ мана 100 сомоно да гап нест духтаро шумода мо вай мекунем тавсия метем биёен ҷои апаё бидара аллакай ҳаматон медонед барои вай ман кӯшиш мекунам тез распродажошуна шумода навор карда пешниҳод кунам то ин ки бохабар бошен ира бинен чихе куртачои фасон 150 сомон на распродажа 80 сомон мана иша бинен абайн стил инам ҳамахе 80 сомон анаки духтарако мегзарем ба қисми дигар куртоҳошон куртои новинкашон мана аз ино пурсида будем духтаро чандиян ана ино 220-230 будан у наворда 200 и дафъаш боша бо распродажа барои шумо барои подписчикои азиз 200 сомонӣ мана дер накунем ино вая армянски шолкаи материалош сабукак духча бинед чихе хушрӯвай мана ин ранги новинка золотистый цвет мана абайни стил ин мода ҳози бромадагиай ҳози ҳам хеле духтестай пардор мана ҳози шумода мо иноро распродажа кардем то 56 аз ин фасонам ҳастай иёам 200 сомон мана иноям 200 сомонӣ шидагиай духтарако бисёрш 220-230 будан наворои пештарада баъд 200 шидиям бериментам мешава духтаро пушиданам хе свободне касе ремендор мехоҳам ремендор 46-56 размера ини кабучам айпеш аҷоибот фасонай данавор сафедча омадистай бо ки аз пеш омаден мебинен хушрӯайн анаин 200 сомон аим 200 сомонӣ шид духтаро беҳтарин размерои калон ҳастай духтаро занҳои азиз метавонед биён анами палхабаргш аҷоиб фасонаи пеш анаин вайш ҳастай хулоса инаи рангш ҳастай бирӯзовӣ и ранг набуд ҳози омадай анау балот виш хушрӯвай палхабарг хушрӯвай хулоса ҳамаш нағзай иҷа бовар кунед клиент бисёр аяма омадастиян подписчико сиёҳшам фасон духтаро сиёҳш омадагиай 200 сомона метавонен дархост кунен анаи рангшам фасонай пеш аҷоибот ино духтарако армянски шолкан лекин ранги ипек метаван аз наздика мебини аз дура мебини гумон мекунӣ ки ипек пушидагӣ хулоса ҳамаш бори фасон поинаш классика мхе хушрӯай парпарак надора духтаро ина биёен мана ази омада болоҳа ина чанди анаин диден анайно ҳами фасонай 200 сомонӣ иран беримен метавонен пушен мекшои ҳамхе шуди хушрӯ места бо новинка омада инам 200 ина 200 сомона наи армянски шолко бо омадак хулоса диден духтарако чӣ қадар боракои фасон омадай ина классика омадай бепарпарак нархш чӣ хелай 200 сомон рангош куҷодай мана бепарпаракай 200 сомонӣ армянски мана диден духтарако стили фасон ҳамино ҳамашон рементошон гирен агарам хе кушоти хушрӯ меиста барои медонам ки бисёриё нағз намебинанд ремент кати
мана сиёҳ, касе ки сиёҳ ранг мехоҳад, сиёҳшам ҳастай духтаро. Беҳад модели фасон аз пеш. Аҷоибот. Инчунин анай двойкора нишон метам. Иҷа чанд рангош тамом шудаги буд. Абаяҳу куртаяй. Мана 300 сомия. Майли нишон тед капошо. Мана духтарако 300 сомона. Духтаро нархи оптум 300, шумода 300 сомони метем. Мана двойка фасон. Иҷада бисёрай ранг. Мана ҳамаш рангошон хушрӯай. Размерошонам калонай баъзишмеркай. Аз 44 то 58 размер доранд. Мана розови, зард, малиновый, да? Абай хушрӯ. Беҳад хушрӯанд. амҷада духтарако рости гап зано меоянд мепӯшанд. Вақте ки ман видеокунӣ мебиём, дар ҳақиқат ҳам дар тана шинаму зебоя, янами намудо анаи намудоянд. Духтарако распродажаҳои мо танҳо ба хотири шумояе ки ҳарчи нақстар омада бисёр нагашта биёен аминҷа гирен нархи арзон кате. Хулоса нигоҳ кунед, ино кори дастӣ, иноям 300 сомонӣ. Размерош ҳаст. Аҳа, ина рангакои фасон. И дигар ҷода қимат бидай. Иҷада арзонай духтаро 300 сомон. Дигар ҷода қимат. Ман худмам шахсан дида будам, яҷор навор карда будам, қимат буд духтаро. Барои ҳавай бори дигар такрор мекунам. 12 дарвоза тарафи Тилобозор биёен. 8 қатор ҷои Апаи Обида. Рӯ барои анами магазини 64 65 мешавад. Ана 8 қатор. ҷои Апаи Обида гӯен ҳама медона. Нишонтон метия. Анаи фасонаш парпарак дора духтаро. Ино чанд сомон? Ино то 180. Ана ба духтарако. Ино 180 сомон. Чанд ранг дора? Ина фақат ба хотири шумо духтаро. Ина Апаи Обида арзон кард. Баъд як чи дигар тамошобино. Оз ман шумода вай нишон метиям. Распродажаҳои мактабӣ. Анаи бори Бишкек куртои фасон 100 сомонӣ. Аз синфи 6-7 сар мешава. Ҳамаш ба ёи хушрӯанд. Кофточкаи фасонаи ҳозир арзоношам ҳастай. То охири навора тамошо кунед, арзоношам нишонтон метиям. Мана чиқа кофтаи хушрӯ. Мана классика бе ягон парпарак, бе ягон ҳичи нигин пигинам ҳастай. Мана хелиёям аз тоза пахта. Хулас ки ҳамашон 100 сомонӣ шидагия. Ино қиматан бузурда. Ино да арзонай. Хулас мана пахта ҳастай, бамбук ҳастай, гирбишин ҳастай. Хулас чанд фасонай. Ина диден духтаро, ҳами кофточко ҳамаш новинка. Аз синфи 6 сар мешавад то ҳами донишҷӯи духтаракора размер ҳастай. Мана биён бо ай пеш бинен. Кофточкаи нағз бузурда аз 180 сомон сар мешавад. Вале инаим кофточко хушрӯа ино 100 сомонӣ кардагиянд. Мана ма духтарако, ма барои шумо распродажа мехоҳам нишон тим. Иҷа чанда? Ана иҷа либосои кӯдакона, сарафан, брюк 30 сомонӣ. Аз ино дар хотир доштем, қа бисёр буд. Ҳозир кам мондай. Мана 30 сомона. Ҳамаша духтаракои мо омадан гирифтан. Юбка, кофта, у тараф мондан гирем нишон додагиомона. Юбка, кофта, сарафан духтаро ҳамаш 30 сомонӣ. Мана нигоҳ кунен, чӣ хе хушрӯ сарафан дора, брюк дора. Ин сарафана хушрӯе ки ина духтарако брюкошон ҳаст. Костюм дора, кофта, ина брюкошай. Хулас чизе ки мегирем 30 сомонай духтаро. Дар ҳақиқат ҳам распродажаҳои нағз мекунад Апаи Обида. Распродажае ки ай нархи дона дар ҳақиқат ҳам фарқ мекунад. Баъзан ҷо распродажа меган, вале нархи ҳамун донашам ҳамин хелай. Аз ино ҳамин хе сифатошам боруш нағзай. Мана нигоҳ кунед, кофточка, юбкача. Хулоса ки ҳамаи чи. Мана юбкача. Ичқа юбка боша. Ина нигоҳ кунед.
بای پیش اومدن دخترکای عزیز بینید چه خیلی باشکچوی خوشرو برای استودنتو منای خیلی کاستیومی خوشروی کاستیوم منای نگاه کنه همه همینو راست پراداژ دخترکو انا یوبکا بار دیگر تکرار میکنم کسی که نمیدونه انمی 12 دروازه طرفی پژارکا بیاین طرف تیلو بازار بیاین 8 قطار جای اپای بیده بگین همه نشونتون میتید دخترو انای پاپلیناکو 150 میشدن پردورکو به حد خشروین سوداگر خودش اپای بیده از امی استفاده میبره میپوشه صفتی پاپلینش غوصی خشروی چی نمیشوه منه شینمو زیبایی تا پیش رزمیر از 46 تا 56 هسته دیدین پاپلینی تازه بلمندو آیا پاپلینی به تورецکی کچ کردگیم رزمیر هست رنگ هست 150 سومونی شدگی دیر نکده درخواست کنید اومده از پیش بینیم منه اینا دیگه خیلی ماتریالش 170 سومونی ترا این ایجاد 50 سومونی بروکوی ترکی شدگی هر خیلش با اینا بیاین دخترکو ای پیش بینین تونیکا بروک همه چیزاشون ارزون شدگی اپای بیده بهترین دست پراداژو تشکیل میکنه دخترو باور کنین بینید ای پیش با در حقیقت هم براشون خوشروی منه جای بک خودش توقعه اینا